Toyota Camry соли барориш 2009. Мошин гаштагӣ шаҳри Хуҷанд ба гаштагӣ дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Калиташ старт-стоп. Хусусан хай ҳозир нишон медиҳем. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, калиташ старт-стоп, Android дӯстон. Ҳуҷҷатҳои оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи ноябре. Пробегишам ҳозир мефаҳмем. 170 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш боз лифт. Мана. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Аболи сиденияҳо мана хеле рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. Расход чанд яко? Расход. Расходаш 13 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 743 40 46. Вагон? Opel Astra G соли барориш 2008 дӯстон. Мошин аз Полша омад гуфтосиям. Ман ин намуди берунаи мошин. Солаш нав ина дӯстон. 2008. Сӯзишвориш газу бензин гуфтосиям соҳибаш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, кондиционерош кор мекунад. Ман инҷа CD плеер дорад. Пробег 306 000 километр пробег. Ман ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешавем, дутта оинаҳои пешаш электра. Мотор 1.4, Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход номаълум гуфтасиям. Мошин нав громдаги дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 635 55 45. Hyundai Grand Euro соли барориш 2012. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин 4 паҳроникҳои пеш. Намуд аз қафои мошин қафошандам 4 паҳроникҳои қафо мана. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначош электроника, коробкаш автомат. Дутта сиденияҳои пеш обогрев сидения, инҷа CD плеер дорад, монитор, бортош компютер, климат-контрол, мультирол, рӯлош лифт. Калиташ ана старт-стоп, стоп-старт. Чипаш нест гуфтос, хай ҳозир мефаҳмем пробегишам. Ин ҳолати салони мошин, аболи сиденияҳо мана хеле рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Ин пушташаниам боз ман ин наворотош ҳаст. Мисол сиденияҳои пушташам обогрев сидения дӯстон. Пробегаш 191 000 километр пробег. Мотор 2.4 GDI мана. Сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш ме? 7-8 де. Расходаш 7 литр, 8 литр ки 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Тихо кунед, яга. Спокойно. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 988 04 37. Kia K5 соли барориш 2013. Мошин вагон, дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, сиденьяҳои пеш гарму хунук, ман инҷа сидиплеер дорад, монитор дорад, кондиционерш кор мекунад, мултирол, рӯлош лифт, калиташ стоп старт. Дӯстон, ҳозир пробегашам мефаҳмем. Або чӣ пеша наздик кунед, ако? Чӣ пеша наздик кунед? Або пробегаша бинед. Пробегаш 94 ҳазор километр, дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш боз лифт мана. Ин калтош. Ҳей дака. Ин ҳолати салони қафои мошин. Қафошам сиденьяш ҳам обогрев сиденья, дӯстон. Полный чёрный кожа. Бомаш панорама. Ҳама наворотош ҳаст. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Расход чанд та бензин киди? 7 литр расходаш, дӯстони азиз. 7 литрда 100 километр мегардад. 150 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 701 46 46. BMW E39 соли барориш 2001. Дӯстони азиз, мошин шаҳр багаштаги мошини Хуҷанд. Ман ин намуди берунаи мошин, ҳуҷҷатош то охири сола, дӯстон, ҳам оинаҳои сиёҳшишаш, ҳам санҷиши техникиш то охири сола. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафошанда 4 паҳроникҳои қафоша. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дар сахме яко? Ҳозир ман дараша мекушам. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, центр замок, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор, ҳама наворотош ҳаст. Пробег мултирол, рӯлош лифт. Инҷа боз телефонашам ҳаст. Сиденьяшам лифт мана. Ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 262 ҳазор километр пробег. Мотор 2.8, 2.9, дӯстон, сӯзишвориш газу бензин. Газаш евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 та газ ки 70 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстон. Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 05 12 4 0 151 51. Некси соли барориш 94. Намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 217 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Салонаш бисёр дар як ҳолати хуб. Ин бомошам обшивкаҳош хуб мана. Мотор 1.5, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Расход 75-80. Расходаш 10 та газгири 75-80 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 21 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 660 33 22. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатош яксолина, санҷиши техникӣ яксолина дорад.